вилояти Хатлон бори аввал дар 10 солаи ахир нақшаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбиро 100% иҷро кард. ба муносибати ин дастовард дар маркази вилоят бо иштироки мақомот ва даъватшавандаҳо як чорабинии махсус баргузор гардид. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид таъкид кард ки иҷрои нақша дар рӯзи аввал як дастоварди таърихӣ мебошад. дар таърихи вилоят аввалин маротиба аст ки дар рӯзҳои аввал нақшаи даъват ба хонагӣ иҷро шуд. айни замон вилояти Хатлон 210 000 нафар захираи ҷавононро барои сафарбарӣ ба артиш дорад ки аз ин шумора 200 000 онҳо бо хоҳиши худ номнавис шудаанд. 3 000 нафар аз номнависшудагон ба курсҳои ронандагӣ ҷалб шуда шаҳодатнома гирифтаанд. инчунин хатмкунандагони донишгоҳҳо имсол бевосита баъди хатм ба хизмати ҳарбӣ ҷалб шудаанд, на аз дохили донишгоҳҳо. тасмим мегирам ки баъди хатми донишгоҳ бо хоҳиши худам ба хоҳаи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда сар баланда хизмати ватан модарро адо намуда ба халқу ватани худ хизмат намоям. ноҳияҳое ки солҳои пеш бо мушкилоти зиёд нақшаи даъватро иҷро мекарданд имсол дар рӯзи аввал аз иҷрои пурраи нақша хабар доданд. вале бархе хонаводаҳо гуфтанд ки ихроҷи фарзандони онҳо аз Русия ба иҷрои нақша таъсир гузоштааст. баъзе ҷавонон дар суҳбатҳои хусусӣ иқрор мекунанд ки пас аз ихроҷ аз Русия тасмим гирифтан ба ҷои пинҳон шудан ё фирор кардан ба хидмати ҳарбӣ раванд. тасмим гирифтам ки ба хизмат равам. паноҳӣ додарам ҳусейнҷон ба комиссарияти ҳарбӣ рафта аризаи худро навиштам. ҳусейнҷон аз ин кор хабардор шуд. ӯ ҳам ба комиссарияти ҳарбӣ рафта аризаи худро навишт. мо бо ҳамроҳӣ додарам ҳусейнҷон ба хизмати модар ватан рафта сарбаландона хизмати модар ватан менамоем. пас аз маросими кулчагазон ҳукумати вилояти Хатлон ҳамаи даъватшавандаҳоро ба қисмҳои ҳарбӣ гусел мекунанд. бо вуҷуди он ки вилоят аз иҷрои пурраи нақшаи даъват хабар дод, баъзе ноҳияҳо ҳанӯз 100% нақшаи худро иҷро накардаанд. мақомот умедворанд ки шаҳру ноҳияҳои қафомонда пеш аз муҳлат нақшаи худро пурра иҷро хоҳанд кард.